Талолаи азоди ма парандаи да қафас, бети ҷона мерам гуфта бадамай нокас. Дили ма ошиқай, ошиқ ба як кас, ранги та дил наметам дар як кас нокас. Та был ҳавас будаи дер фаҳмидам мера, баъди ошиқат шидам баъд мегӯйтам мара, ки дӯстам намедорӣ ба хата дори ту, алвидо мегум ёрам худо хор шави ту. Нарасиди ба қадрам ишқи мара хор кадӣ, миёни дӯсту душман сари мара хам кадӣ. Кошки мазади як тир да дили ошиқам, намекарди хиёнат де ёри noloyiqam. Та мегуфти ту ҳастам, макатид мемонам, мегуфти ҳеҷ кара да ҷои ту намемонам. Чӣ бае кора кадӣ ҷони ма ҳайронам, ғам дорам да дилам ба ғамат саргардонам. Осон нест фаромӯш шуданам, мушкил аст фаромӯш карданам. Дунём будӣ, дунёи дилҳом будӣ, рафтӣ зи ман, бигӯ куҷо шудӣ. Осон нест фаромӯш шуданат, мушкил аст фаромӯш карданат. Дунём будӣ, дунёи дилҳом будӣ, рафтӣ зи ман, бигӯ куҷо шудӣ. Тай компоту шоколадам ба маза будӣ, та месоди да барам хушбахтӣ ма медидӣ. Намерафтӣ агар ман мешидам хушбахт, хадмаву вақт медидам кати да болои тахт. На ки афсӯс ҳамаи орзуҳам барбод рафт, ёреро дӯст медоштам дилма шикаста рафт. Мебинам шози дилам гум мезана, натури ӯ сангдилай бореза намезана. Ситораи осмонӣ камтар поёнтар фуро, зиқ наша меганам, зиқ наша мегам биро. Чӣ хел зиқ нашавам, ма ӯро дӯст медоштам, ӯ дӯстам намедошта, ира ман надонистам. Айби тақдир нагӯ, ӯ гуноҳ надорад, тақдир дар дасти суннас, ира ҳама медонад. Та худат бул ҳаваси гунагор наку ҳар каса, ай ма ҳечи нарасида ёрам намераса. Осон нест фаромӯш шуданат, мушкил аст фаромӯш карданат.